бениҳоят ин бемории ковид бениҳоят бемории вазмин будааст. аксивай рентгенӣ кардем, дидем ки як 20% аз ҳамин ковид-19 дар ҳамин шишо пайдо шудааст. ҳамин қарӯзе ки касал будам, оилаам дар барам буд. оилаам дастгирии сахт маро оилаам мекард. рости гап шабрӯз ҳамроҳам буд. ман шабрӯз хоб намекардам, шабрӯз гиря мекардам. бовар кунед, гиря мекардам, нола мекардам. оилаам дар барам. ман миннатдори худамро нисбати ҳамин оилаам мерасонам. фарзандам шоруҷон дар барам буд. шаво хоб намекардам. бовар кунед. маро ҳамин худованд умри дубора бахшид. намедонам аками саидҷон камтар баъд фаҳмид касалии моро, камтар дертор занг задан. тамоми доруҳои маро ҳамин духтарҷонам, бора духтарҷон мегӯем, келинам тамоми доруҳоро келинам мегзарон, мерафт, меомад. фақат рост мегӯ устод, пеш аз ҳамин касалӣ дучор шудан зикри худованд намоз мехонде? Rahim Production. салом алайкум дӯстон, ҳаводорони сомонаи Rahim Production. барномаи сирҳои нофта манзури шумо мегардад ва меҳмони навбати мо устоди азиз ҷурахони Шакархан ҳузур дорад. шуморо ба барнома бори дигар хушомадед мегӯем устоди азиз. ва ин барномаи мо ба он хотир буд ки як муддати муайян устоди азиз дар ҷодаи санъат набуд, ба он хотире ки ба яке аз бемориҳои ковид-19 гирифтор шуда буд. ҳамин гап рост устоди азиз? Рост. ва тамониёти худро ба кулли он нафароне ки ин лаҳза моро тамошо доранд баён мекардед. ассалому алайкум ғариб бачаҳо, апаҳо, хоҳаро, модарон, додарони азиз. пеш аз салом боз як бори дигар мо бигӯем ки аз сар таваллуд шудем. худованд табарак таъло ҳар як инсонро дар роҳи зиндагӣ месанҷад ва дардро ба бандаи дӯстдораш медиҳад ва боз мегирад. бародарони азиз, салому гарму нишони худро ба ҳамаи шумо мерасонам. бигзор ки дар зиндагӣ асло шумо бемор нашавед. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад, дасти шуморо бигирад. ва белохир гуфтанӣ ҳастам ки барои ҳамин камтарак ман бемор шудам. дар муддати 15 рӯз дар хона хоб будам. рости гап бениҳоят ин бемории ковид бениҳоят бемории вазмин будааст. барои ҳамин дар сайтам набудам. сайтам камтарак қафо монд ва инак кӯшишу ғайрат кардем ки ҳамин бемориро аз сар гузарондем. ташаккури зиёд устодҷон ва худованди азиз ба шумо боз умри дубора бахшид ва умедвор ҳастам ки ин умри боқимондаи худро дар роҳи хуб, яъне дар роҳи хуби дастгирии мардум пеш мебаред. яъне як саволи дигар устод барои шумо метиҳам ки дар муддате ки 15 рӯз ба ҳамин беморӣ гирифтор ҳамин камтар оиди ҳамин гап мезадед ки чӣ хел барои шумо вазминиш дар кадом ҳолат буд ва дар зиндагӣ чӣ хел азобот, чӣ хел машаққати рӯзгоре ки ай кӯдакӣ то ҳозира дар ёди ҳар як инсон ҳаст, гуноҳу кори хуби ту дар пеши руд меомад? рости гап раҳимҷон, бениҳоят саволи хуб будед. дар ҳақиқат вақте ки ман бемор шудам, ин беморӣ аввал аҳамият надодам. рости гап як сарчашмаи беморӣ ай куҷо авҷ гирифт? сарчашмаи беморӣ вақте ки мо масалан ба тарафи хатлон рафтем, мо ба тарафи кӯлоб рафтем, камтар барномаҳо доштем, намоиш доштем, камтар намоишҳо доштем. ҳамин намоишҳоро додем. дар ҳамин вақти рафтан омадан рости гап камтарак ҳамин як мегӯянд ки вай карда, температура кардан, яъне ки касб кардан, ҳамн як ба вуҷуд омаду ман аҳамият надодам ва боз хайр рафтам, кор рафтам, богаштам, бо вай кардам. рости гап охирон боре ки мо ба тарафи ваҳдат рафтем, дар ваҳдат ҳамин тасби ман баланд шуд, яъне ки ҳароратам баланд шудан гирифт. дигар натавонистам. ман гуфтам ки ман чӣ коре кардам, ман ҳамин худамро дигар хел ҳис карда истодаам. бояд мо равем ҳамин рентген кунем, вай кунем, чӣ гап аст. ҳайрон шудам. кудамда мем хай ҳароратро мебинем, ҳарорат 38-38 ҳам ки шудааст. баъд рафтем аксивай рентгенӣ кардем, дидем ки як 20% аз ҳамин ковид-19 дар ҳамин шишо пайдо шудааст. ва ман рост омадам ҳамун доруҳоро
духтурҳо хатнавис кардан овардем дар хона. Рости гап дар хона баъди ҳамин 2 рӯз, баъди 3-ум рӯз бовар мекунӣ ки вақте ки ҳамин бемориро шахс аз сар мегузаронад, рости гап 3-ум 4-ум рӯзро ман ҳамин хел шудам ки худамро одам яъне ки ҳис карда натавонистам. дар ҳамин зиндагӣ бовар мекунӣ тамоми чӣ пеши рӯяд меояд, тамоми чӣ пеши рӯяд меояд, гандагӣ ки ҳамаш пеши рӯяд меояд, ҳамин худ ба худ ашкҳои чашмат мерезад. вақте ки 5-ум рӯз шуд, бовар мекунӣ ҳамин нафаси ман тангии кард ки дигар ҳамин нафасам гуфтан мегирад, тамом дигар наметавонам. вақте ки аз ҷоям мехезам, камтар роҳ мегардаму боз омода дар ҷоям хоб мекунам, дигар аз ҳамин нафастангӣ рости гап чӣ кор карданро наметавонистам. дар ин ҷо вақте ки писарам пайдо шуд, писарам омад гуфт ки баъд духтурро занг задан, гуфтанд ки ҳамин нафастангӣ дораду намешавад, нафасаш гирифта истодааст. рости гап баъд аппарат гуфтанд, аппарати ҳамин ки нафас медиҳанд, нафаси сонӣ. баъд дар ин ҷо аппаратро овардан, аппарат дар ташкил кардан овардан. рости гап вақте ки ҳамин аппаратро ки овардан, камтар ҷони ман даромад. ӯ воқеаҳое ки ӯ даҳшатҳое ки масалан ман кашидам, худо ҳеҷ инсонро нишон надиҳад. ягон муштаи шумо ба ин касалӣ гирифтор нашавед. бародарони азиз, ин санҷиши худованд аст ва худованд дардро медиҳад, худованд мегирад. бовар кунед, ин як касалие аст ки ба ҳар кас хеле ҳис намекунад ки ин чӣ хел касалӣ аст. неки вақте ки касал мешавӣ, баъд ҳис мекунӣ ки ҳамин касалӣ дар вуҷудат ҳаст ва мефаҳмӣ ки ҳамин нафас тангӣ карда истодааст. вақте ки рост мехезӣ меомадӣ, худаш ҳамун чашмо худаш боло мерафтанду ҳичро ҳис намекардӣ, намедонистӣ ки дар куҷо ҳастӣ, намедонистӣ ки эй бародар чӣ кор кунам ман. бовар мекунӣ 8 рӯз ман азобе кашидам ки акид ин азоби ман ба ягон кас надиҳад. ин азобро ҳамин бемории шумо устод ба ягон наздикони шумо ҳам низ таъсири хича расон, яъне гузаранда буда дар ҳаққи ҳамин чиз? рости гап ман ҳамин рӯзе ки касал будам, оилаам дар барам буд. оилаам дастгирии сахт маро оилаам мекард. рости гап шабу рӯз ҳамроҳам буд. ман шабу рӯз хоб намекардам, шабу рӯз гирья мекардам. бовар кунед, гирья мекардам, нола мекардам, оилаам дар барам. ман миннатдори худамро нисбати ҳамин оилаам мерасонам. фарзандам Шоруҷон дар барам буд, шабо хоб намекардам. бовар кунед, ман бовари ҳосил дорам ки анами дастгирӣ, анами шахсиятое аст ки маро дастгирӣ карданду ман ба марг дучор нашудам. ман миннатдории худамро ба ҳамин оилаам, ба фарзандам ки маро дастгирӣ карданд, бовар кунед, ашко худаш пайдо мешуданд. вақте ки хоб мекардӣ, хобат намебурд, хоб аз ҳамин сарат паридагӣ буд. фақат ашко худ ба худ мерехтанду мерехтанду мерехтанд ки худованди табаракатаоло моро боз як бори дигар умри дубора диҳад. ҳар як шабе ки мо мегузарондем фақат ба худам маълум буду, ба оилаам, ба фарзандонам маълум буд. ҳамааш бедор буданд, ҳамааш нигоҳ мекарданд, аз худаман талаб мекарданд боз як бори дигар умри дубора ба падари мо диҳад. худованд ба ҳамин ягон инсонро, ягон шахсро ба ин касалӣ дучор накунад. бародарони азиз, ин кори шӯхӣ нест. ман боварӣ кунед, худатонро эҳтиёт кунед. боз як бори дигар мегӯям, ин кори шӯхӣ нестай. ҳар як инсон худашро эҳтиёт кунад. боварӣ дорам ки худованди табаракутаоло ҳар як инсона меофарад, месанҷад ва ин касалиро медиҳад ва боз мегирад. бори ҳамин раҳимҷон бовар кунед ки манро ҳамин худованд умри дубора бахшид. ман умед намекардам ки масалан зинда мемонам. бовар кун. дар наздиконатон залал нарасондани? не, наздиконро залал нарасон. ҳамаш дар наздикӣ будам. рости гап фарзандам буд, фарзандам худаш камтар бемор буд. ҳамин хел хай вай бигем ки як ҳамин
грип шид ваям вай фарзандам грип шид ба ин касали монанд набуд ваям оям хай табобат кардем якҷоя мумкин табобат кардем вай тез сиҳат шуд ман бисёр бениҳоят вазбин гузарондам ин касали устод дар ҳамаи ҳолат мо медонем ки рафтуомад дорем нисбати оилаи шумо ва фарзандои шумо ҳам писар ҳам духтар ҳам ва инчунин набираҳои калон доред дар ҳамаи ҳолате ки шумо ба ин беморӣ гирифтор будед ягон наздикони шумо аз шумо рӯй гардонад яъне наздики шумо нашуданд ягон дилсиягӣ доштанд рости гап инро хай ман худам ҳис карда наметавонаму мушоҳида накардем ман мушоҳида ба ҳамин кардам ки масалан бисёр шахсон мегуфтанд ки мо равем хабар гирем буданд шахсоне ки масалан ва ё ҳамин хел дилшон дур мерафт ки якере мо касал мешавем гуфтанд ва ё намеомаданд ҳамун шахсоне ҳастанд ҳамин хел шахсоне ки масалан аз дур мегуфтанду мо равем ман ҳамин чизро ба гӯшам мефаҳмидам меодам ки мо биёем хабаргирӣ наем хабаргирӣ бо гоҳ вақт оилаам мегуфт ки хаёзи нағз нашудааст баъд биёем хабаргирӣ мегуфтанд меомаданд ва шахсоне буданд ки дар ҳақиқат телефонам накарданд аҳволпурсиам накарданд ки чӣ ҳол дорӣ ту яъне аз ёру рафиқое ки дар як табақ нон мехӯрден як бурда нон намеёфтен ҳамакаса тақсим мекарден дар пастиҳои пастӣ дар қанати якдигар ден аммо дар ин рӯз ба шумо ҳатто як занги телефониам нашуд рости гап аз ҷониби коргаронам аз ҷониби коргарон хелеаш занг заданд хеле аҳволпурсӣ махсусан аз гурӯҳи шакархан ба шумо ки занг зад аз гурӯҳи шакархан рости гап намедонам аками саиҷон камтар баъд фаҳмид касалии моро камтар дертоқ занг заданд роз хеле аҳволпурсӣ карданд мо рости гап дар ҳақам дуоам карданд дар сари ҷои намозам гирьяам карданд саиҷон вай карданд ма қабул аст ки ҳамин камтар дертоқ фаҳмиданд касалии моро ва миннатдории хешро нисбати ман баён карданд аҳлидин бошад ҳамин касалии ма дарак надошт як рӯз яке занг заданд гуфтанд чӣ ҳол дорӣ ман гуфтам ман 15 рӯз касал дар бистари беморӣ будам нав камтар ба ёд омадам хестам дигар хеле миннатдории хешро нисбати ман баён кард ки ман нафаҳмидам хай узр мебахшед хай буданд шахсоне ки масалан фаҳмида буданд даже ҳамун зангам назаданд даже напурсиданд ки чӣ ҳол дорӣ мо дар ин ҷо шахсоне буданд ки боварӣ мекунед дилашон ҳамин хел дили мустаҳкам доштанд ҳамин хел дили пурқуввате доштанд ман аз худат миннатдор ҳастам бародар аз худат аз шахсоне ки дӯстам буданд рафиқам буданд наздикам буданд рости гап аз раҷаб назар миннатдори хешро баён мекунам ва боз дар ин ҷо аз ҳама дӯсте ки дӯсти наздик ҳасту ҳамеша ҳамроҳи ман бозӣ мекунад номш як ном монда будем не вай майда ҳоталӣ не калмор ҳамин ҳоталиам рости гап дили шумо дур нарафту маро рафта дар ҳамун сари ҳамун масалан бистарам рафта маро хабар гирифтед ман аз шумо аз замин то осмонам миннатдор ҳастам росте шӯхӣ кард мо занг задем гуфт ки устода рафтам хабаргирӣ бо қатим як салафон дақиқа кафар гирифту хеле шӯхӣ рости гап бояд гап хабаргирӣ ва аки рости гап дар ҳамин зиндагӣ дар ҳамин бемориам ма ҳамин хел ҳис кардам ки дар ҳамин зиндагӣ ҳамун шахсоне ҳастанд ки дар барат ҳастанд ҳамун шахсора дар ҳақиқат дастгирӣ кардан дар кор ҳамун шахсоне ки меянд мебинанд дилшон дур намеравад меянд медуранд хабар мегиранд ва шахсое ҳастанд ки дилшон дур мераваду ба ҳамун хона наздик намешаванд ҳамун хона наздик намешаванд ки мо касал мешавем рости гап ҳамин 15 рӯзе ки ман касал будам оилаам дар барам шабрӯз дар барам буд ҳиссиёти ҳамун шахс бо ҳамин дараҷае буд ки масалан мегуфтанд ки меомаданд мегуфтанд ки ниқоб кун ниқобам намекард леки худованд табароку таоло ҳамин инсонро ба ҳамин касалӣ дучор накард масалан фарзандам буд дар барам келинам ҳама вақт меомад гӯем ки тамоми дороҳои маро ҳамин духтарҷонам моро духтарҷон мегӯем келинам тамоми дороҳоро келинам мегзарон мерафт меомад
ҳама вақт шабрӯз ҳамроҳи ман буд, бигем нигоҳбинам мекард, неки худованд табарак таоло бе ниқобу бе ҳечи ҳамаи ҳамаро мегузаронд. бо ман камтар ҷамъ мекардам ки ниқоб пӯшида биё пеши ман. хай гуфта намешавад ки хай худованди табарак таоло ҳамаи ҳамаро нигоҳ карду бо ҳамин касалӣ дучор накард. худо асло ҳамаи шуморо бародарони ғариб ба ин касалӣ дучор накунад. خداوند تبارک تعالی همه شما رو نگهبان باشد. استاد حالتی که به همین بیماری گرفتار شدید ما میدونیم که شکرانه الله زندگی شما ماشین خانه در همه دارید، مقصد زندگیتون در درجه عالی هزاران بار شکر. وقتی که تمام داروگی رو داشتید همین بیماری در وجود شما پیدا شد حتی حس نکردید که این داروگی ما در پیش مرگ هیچ بده؟ برادر وقتی که آدم بیمار میشود، وقتی که جان با وقتی که در بستر بیماری هستی و با مرگ مبارزه میبری، تمام دارو، تمام چیزی که هست در نظرت یگم چی نمیتوبد، در نظرت یگم چی نمیتوبد که ما چی دارم، چی هست، چه زندگی هست، یگم چی در نظرت نال است. بعد خداوند به شما عمر دوباره بخشید، فکر اندیشه شما دیگر شد نسبت دوست، نسبت رفیق، نسبت کار؟ باور کنید من راستیگر همه دردهایی که من کشیدم گاه مثلا از پا در میداد، گاه از میان درد میکرد، گاه از کتفو درد میکرد. و دردهایی بودن که باور میکنی طاقت کردنش به نهایت قیم بود. وقتی که نفس کشی که نفس تنگی که می آمد اپارات رو میموندن که تا 70 و 60 چند میشد، باور میکنی یک حسیاتی در سرت می آمد که ممکن است حاضر تپش دلی من ماند، ممکن است من حاضر گذارم. باور کنید وقتی که همین منظره ها رو میبینی و همین رو در خیالات میاری، بعدی همین وزبینیه که من گذراندم خداوند تبارک تعالی باز به من عمر دوباره بخشید. هزارها بار پیش خداوند مینداری میکنم، خداوند رو زارا میکنم که خداوند تبارک تعالی همه مردم تاجیکستان رو با همین کسلی گرفتار نکنید و تمام همه دوستانی که هستند باور میکنیم من میفهمم که کی دوست است، کی دشمن است، کی برای بدی است، کی برای نیکی است. انسان به همین درجه میفهمد. من انشاءالله نصیب با یک راه درست زندگی قدم خود را میگذارم و فقط پیش خداوند توبه و نظامت میکنم که ما را باز عمر دوباره بخشید. فقط برنامه و سیرهای نگفته فقط راست بگو استاد. پیش از زمین کسلی دچار شدن ذکر خداوند نماز میخونده؟ البته من نماز خود رو هیچ وقت ترک نمیکردم، میخوندم، همه وقت نمازم رو میخوندم. این گپ ما با کدام خاطر بتیسم که اکثریت مخلصا، اکثریت نفرانی که حجوی توجیک تماشا میکنن خیال میکنن که حجوینگاران توجیک خدا بخبرن، یعنی ذکر خدا نمیکنن، با دین ایمان ندارن، با خداوند ایمان ندارن. و کدام خاطر که بسیار خیلی میشود در کامنت‌های خیلی شما می‌نویسن که شما فلان خیر به همون خاطر همین سوال دادم که دوستان عزیز شخصا ممکن استاد عزیز ما چندی کسا را دیدیم که هیچگاه میشه و حالتهای ها نماز ترک میکنن، میشه و این خیلی حالت ها میشه ما نمیگونه، لیکن بسیار وقت دیدیم که نمازشون رو میخونن، ذکر خدا را میکنن، میگن که هر یک چیز وقت ساعت خودش داره. باور من راستیگه نماز خود رو هیچ وقت ترک نمیکردم. من همون وقتایی که بیماری وزمین شد دیگر نمازم رو خوندن نتوانستم. باور کنید در مدت یعنی چند روزی که هست من بینویت که از جایم خسته نمیتوانستم، نفس ساز کشیدن نمیتوانستم، شیشتن نمیتوانستم، رشد دادن نمیتوانستم. در همین مدت نمازهای ما ترک شده است. عذر میخواهم و من ترک شدن نمازهای رو انشاءالله نصیب میخوانیم، با هم نمازها رو قضایی هم باشد میخوانیم و هیچ وقت من از نماز روی نمیگردونم. اما وقت پیش خداوند توبه و نظامت میکنم و با یک راهی راستی میروم که خداوند تبارک تعالی ما رو اصل راهی راست با راهی کج نبرد. و در
анҷоми суҳбат чӣ гуфтани устоҷон? Дар дилтон ягон анҷоми чизе суҳбат ҳаст ки рости гап ногуфта мондагӣ бошад? ҳамаи бародарони ғарибро, ҳамаи мардуми Тоҷикистонро гуфтанӣ дорам ки эҳтиёт шавед, худатонро эҳтиёт кунед аз ҳамин касалии COVID-19. рости гап ягон таи шумо ба ин касалӣ гирифтор нашавед. дар куҷое бошед, худо соғ саломат бошед. ана ҳамин ман ҷурахони сафар ҳастам, ишон насиб гурӯҳи Шакарханд, сайти ман ҷурахони Шакарханд аст. ҳамин сайти худамро боз давом медиҳам. ба ҳамин сайти ман подписатсия кунед. иншоаллоҳ насиб якчанд суҳбатҳои ана пандомез дар сайтам партофтам баъди ҳамин касалиам ва шукронаи онро мекунам ки шумо ҳастед. ман ҳамроҳи шумо зинда ҳастам. мухлисони азиз, бародарони меҳрубон, модарон, хоҳарон, тамоми мардуми Тоҷикистон ва ғарибпарчаҳои меҳрубон, ба ҳамаи шумо саломатии бардавом ва асло бемор нашавед ки дар гӯшаи фаромӯшӣ мезанем. инро рост хаёл кунеду рост. ман ҳамин гапро рост мегӯям. шахсоне ҳастанд ки шуморо суроғ намекунанду ва пайгири шумо намешаванд. шумо худатонро эҳтиёт кунед. мана канали Раҳим Продакшн ки беҳтарин канал аст. ма миннатдории хешро ба ҳамин Раҳим Продакшн, ба ҳамин каналам обуна шавед. Раҳим Продакшн беҳтарин канале ҳаст ки тамоми сирҳое ки дар диламон дорем мо бо ҳамин канал мегӯем ва бо шумо мерасонем. бародарони азиз, ман Раҳим Продакшнро дастгирӣ мекунам. ана ҷурахони Шакарханд шумо моро дастгирӣ кунед ва саҳнаҳои нави нав, ҷолиби навро ва филмакҳои нави ҳастанд ки филмакҳои тарбиявӣ кӯшиш мекунем ки ба навод гирем, барои шумо пешкаш кунем. тамошобинони азиз, ташаккури зиёд дӯстони азиз. боз аз даргоҳи поки Аллоҳи меҳрабон дуо мекунем ки худованд умри дубора гардондагиро бо барои шумо дар корҳои нек истифода баред. ва дӯстони азиз, ва ҳар яке шумо мегӯм ки фақат марг аз ҷониби худо мешавад. кай ки хоҳам мета, кай хоҳам мегира. ҳеҷ вақт душманои устоди азиз хирсан нашен. дӯстои устоди азиз хушҳолӣ кунем ки боз дар рӯи ҷодаи санъати тоҷик ҷурахони Шакарханд баргашт. ва умедворам ки саҳнаҳои беҳтаринро ҳамроҳи устоди азиз дар сайти Раҳим Продакшн ва дар сайти устод ҷурахони Шакарханд мепартоем. дар омада обуна шавен. дастгирии шумо пешравии мо дӯстони азиз. худо нигаҳбон дар ҳаққи